мардуми тикток барои чишму шишти намҷада гузаронда видео тамошо дорен, пул кор кунен, пул. Боз мегӯянд чӣ хеда тикток пул кор кунем, мо блогерӣ намекунем. Шумо медонед ки блогерӣ накарда пул кор кунед. Апай ширин мо дар муддати кӯтоҳ залатҳои директори ширкати Фаберли кушдаге ва бовар накунед видеоҳои гузаштаро бинед. Ман карташа мондарагим ки чихе 15, 20, 26, 30 ҳазор сомон ойлик мегирад 20 рӯз пас. Подписчико ҳар як 20 рӯз пас ай бизнесмена зур кор мекунад. Апай ширин мо дар хона шиштагӣ ба анами телефони даст дошт ва ту боши ҳолам шиштагӣ видео тамошо дорӣ. Дуро резка ватсапи апай ширин мо да навис дар комментариҳо закр бидони видео смайлико хати менависам. Навис апай ширин мо бепул ёд метия. Ягон сум намегира, расходи зиёдӣ намекунӣ, хариду фурӯш намекунӣ. Дар хона шиштагӣ телефон, ватсап дар кор тамом. Забони русӣ, диплом, ягон чи дар кор намешавад. Бешухӣ